Салому алайкум, бародари азиз. Иди қурбони меомадагӣ ба ҳамаи мову шумо муборак боша, бародарои азиз. Ана ба муносибати ид фақат рӯзи 28 ва рӯзи 29 ду рӯз, 28 июн ва 29 июн, фақат ду рӯз каси омада ай магазини арзон маркет шаҳри Москва телефони сенсорни харидорӣ мекунад. Телефони сенсорни кнопочни сенсорни харидорӣ мекунад. Сенсорниҳо ай 5000 то 100,000 ҳастанд. мисол ана касе омада ҳамин телефонҳо харидорӣ мекунад магазини мо, якта ҳамин туҳфа выбор мекунад. мисол фораша мошинкаш метиҳем туҳфа якта мақсад, ё ки ина як телефон харида, як калонкаи фейсен бақувват, ана ё ки якта наушники Samsung, якта наушники F9, ё ки ина мақсад выбор мекунад ай ҳамиё кадомеш маъқул боша метиҳем. ам як телефон мехара, якташ падарка. ду телефон харида, ду дона падарка мешавад. сета харида, сета, 10 харида, 10 дона падарка метиҳем. марҳамат куне, магазини мо дар пеши метрои Исходинска, торговый центр Оранжевый мир. як бори дига гуфта мегзарам, телефонҳо ҳамаш оригинал, 1 сол гарантия дора, кафолат. ягон хел дубликат, копия, ихали чизо магазини мода умуман фурӯхта намешавад. 100% гарантия любой телефони гирифтагитонда, бародаро. марҳамат куне. хоб авиабилет ҳам дорем. билетҳо бо нархҳои беҳтарини беҳтарина, ин номерода занг занем мешава. ҳамаи намуди телефонҳо дар магазини мо ҳастай. Redmi, Realme, Oppo, Vivo, Infinix, Tecno, ассортименташ хела бисёрай, бародаро. метоне ана нархҳои моро дар ҳамин ссилкаи телеграм канал мо бидроe бине спокойно. метоне WhatsApp дар ҳамин номерода нависе, ман худам ссилкаи телеграм мепартом, бидроe спокойно любое время нархҳои беҳтарина бине. боқӣ саломат боше, худо нигаҳбонтон барори кор.